салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз 26 октябр ва шанбе мебошад. курс дар таърихи имрӯз 1000 рубли русӣ баробар аст ба 109 сомони 50 дирам. ва имрӯз мо ба шумо якчанд мошина намо кардем ки ҳоло пешкашатон менамоем. мошинаҳо имрӯз бошад аз 30 000 сомон сар мешавад. дар канали мо обуна шавед, зангора пахш кунед, навора сар мекунем. рафтем. креми фрэнк барои дароз кардани муҳлати алоқаи ҷинсӣ аз 5 то 45 дақиқа. ин ва дигар дороҳои оригинали гиёҳӣ аз ширкати шифофармо шумо метавонед бо рақамҳои дар рӯи экран буда дастрас намоед. мошини навбатӣ Kia. ҳолати атрофи мошин, ҳолати баллонои мошин, объёми мотор 2.4, ҳолати қафои мошина нишон медиҳем. соли барориши мошин 2018 будай. ҳуҷҷатҳош чӣ хеле ака? мошин 1 сола ҳуҷҷат дора. Танировкаш ҳам солона? 1 сола танировка. ҳозир ҳолати марамат, ҳолати салони мошин, кожни салон. мошин старт стоп, коробка автомат, климат контрол, потолоки мошин панорама. мошинаи беран ба калид заводид мешавад, яъне ба пулт. нархе чанд гуфти ака? 155. нархи мошин 155 000 бо муомила дора. Мерседес Зайчик, соли барориши мошин 2001, объёми мотор 4.3. бози атрофи мошина нишон медиҳем. мошин ҳуҷҷати солона надора. марамат, ҳолати салони мошина нишон медиҳем. марамат, кожни салон, чихолои нав, коробка автомат, мультирул ва мошин лукам дора. бас ки ҷои наворгирии мукамтар танга, то қадри имкон барои шумо навор гирифтастем. 75 000 муомила дора ака? бо муомила дора. Hyundai Tucson, соли барориши мошин 2011, объёми мотор D4WD. мошин 1 моҳи дига ҳуҷҷати солона дора. ози атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати баллонои мошин, ҳолати атрофи мошина нишон медиҳем. марамат, ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. кожни салон, марамат, коробка автомат, старт стоп, климат контрол ва мультирул. мошин 130 000 сомон бо муомила дора. Hyundai Porter, соли барориши мошин 2015, мотор 133 гуфтем, объёми мотор 133. ҳозир ҳолати атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати баллонои мошина нишон медиҳем. марамат дӯстон, ҳолати атрофи мошин, мультирул
коробка механик, кожаный салон, кондиционери машин кор мекунад. нархи машини 115 000 муомила дора ка? Бо муомила дора. Kia Bongo соли барориши машин 2014, объеми мотор 133. ози ҳолати атрофи машина нишон метиҳем. марамат марамат ҳолати баллонои машин, ҳолати борти машина нишон метиҳем. марамат ҳолати борти машин, марамат марамат ҳолати салони машин, кожаный салон, мультирул, коробка механик ва климат контрол. ютуб да якаҷун нека 145 000 муомила дора ака? Бо муомила дора. Opel Duty дар кузуфи хачибек, соли барориши машин 1996, объеми мотор 1.6. ҳуҷҷат чӣ қадар акаҷон? ҳуҷҷатҳои машин тамом шудага, утилизатсия надорам? Утилизатсиярам надора. марамад ози атрофи машина нишон метиҳем. ҳолати атрофи машин, ҳолати атрофи машин, коробка механик ва люк дора. 30,000 сомон. муомила дора акаҷон? ай канали мо занг занан агар муомилаи хуб дора. Toyota Ipson соли барориши машин 2008, объеми мотор 2.4 бензин. машин то охири сола ҳуҷҷат дора, яъне ҳуҷҷати солона ва ҳуҷҷати танировка. марамад ози атрофи машина мебинем. ҳолати атрофи машин, ҳолати атрофи машин, машин 7 нафара, климат контрол ва монитор дора. нархи машин 85 000. нархи машин 85 000 муомила дорам. Toyota Camry 2 соли барориши машин 2011, объеми мотор 2.5, машин 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия дора. марамад ҳолати атрофи машин, марамад ҳолати салони машин, кожаный чехол, коробка автомат, климат контрол, мультирул. машин люкам дора.
125000 бо муомила дорад. Hyundai Tucson соли барориши мошин 2012, объёми мотор D дизел. Баъзе ҳолати атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати баллонҳоро нишон медиҳем. ҳолати баллонҳои мошин. баъзе ҳолати салони мошина нишон медиҳем. кожни чихол. мошин старт стоп, мултирул, коробка автомат. мошин детал люк дорад. нархи мошин 110000 муомила дорад ка. мошин бо муомила дорад. рақамҳои телефони соҳиби мошин